ассалому алайкум, бародарои ҷон. Созен хубен? Саломатитон хубе? Бародарои ҷон, ҳама касаи ярдонаги лайкра биҷиқем. ҳатман подписат сакнед. Илтимос бародаро дастгирӣ кунед. Ва гуфтаниам бародарои ҷон ки имрӯз 7 май соат 8:17 ба вақти Москва ва 10:17 ба вақти Тоҷикистон. Бародарои ҷон, курси имрӯзаи мо 1000 рубл. Банки Миллии Тоҷикистон 1000 рубл 166 сомон. Банки Эсхата 1000 рубл 167 сомон. Алифбанк 1000 рубл 167 сомон. Спитаменбанк 1000 рубл 167 сомон. Аввалин банки молиявии хурд 1000 рубл 148 сомон. Ҳумо 1000 рубл 160 сомон. Равҳидбанк 1000 рубл 167 сомон. Душанбе Сити 1000 рубл 160 сомон. бародарои азиз, лайк, подписатсияро фаромӯш накунед. Илтимос подписатсия кунед, дастгирӣ кунед канала. Курс боло рафта бачаҳо чай ҷон. Як дастгирӣ кунед хотири меҳнатҳои мо.